Чодармо надиде? Маниҷа хе? И эфир дора, ӯ эфир дора, и эфир дора. Дига дар эфир мо одам ай куҷо меояд? Ҳами очаву духтар ҳа гуфта рақс дорам. Ина поҳошон. Оли айдим этаж меоянд. Очаву духтар ҳа гуфта рақс доранд. Рақс сер нашуда буда. Ҳафт шав доранд. Айрақ сер нашудиянд. Ҳафтум шав. Охи намедонам чӣ мечаспам. Маша. Чодара диде, чодара оли нахандем. Ина жених. Подписаться, подписаться куде. Мегум дар канали 20 минут подписаться куде. И Сабинка, биё. Корора кардесем. Инҷа фақат блогероанд. Ина ду каси дига ҳафта рақс доранд. Ҳафт шуд рақс доранд, ҳеҷ не ки сер шаванд ай рақс. Гирон шуд. Ношукри подчини. Ҷини хона. Чодармон ина, олиам накандемуд. Амрод 24 бача дорем. Манижара тай чодар овардем. Арӯз дар иҷа нест, либосарзишкирӣ рафтага. Оли биёя хуб. Я панҷ либос пӯшид омад. Дирӯз семейка ёру арӯсбинӣ омадаги. Ман, очам, апам, хоҳарам. Тамом шиди, Анушофа, Ануш? Манҷа, бро, акы рақс ки, любовь. Манҷа, любовь. Нашидям. Хайрат, ман аз ки пишидагим? Грипп шидам ма. Манижа, уна и ҳол дора ба ҳамун туй аз суратош. Ҳозир не, не, ма грипп шидам, қа вазъияти вазбӣ. Манижа, хе, рақс ку, мере, ман мекунам. Заряд надора ина, я умра ми тақдири ман заряд надора ина. Маша, мира қаб моя рақс кунем. Инам ҷара нишонте, чика нишон нишон надибо. Ҷои мара бишин. Ягон чира надибо. Пага мактаб либоси утуг накардам. Манҷош нишон ну чаро маша сипжай ма наским на панава миза шифонер ёфтам. Чӣ гуфтасе? Ой, сета о, салом. Заряд надорад, хезим, як дона заряда, бовар мекунед, заряд не, нафасм гирифт. Манижара хайрот ку. Намегира ҳоли то соат 10 нашава. Иране ва худ почуд қағоз да. Э, вой, чӣ гапа? Мехезем ина. Шахина. Мехезем ина, мерем ози я минут бо заряд вечно надорам. Ман бояд ята повербанк бигирам. Ах, си вақте ман пул дорам, повербанк намегирам, вақте ки ба уже пулам тамом меша. И ба бояд повербанк мехаридам. Неста арш. Э, ве мурде май хурдана. Не, ман намехӯрам. Манҷа, ту номерои Рамналия надорӣ? Занг зан. Кадом номероша дорӣ? Не, навош ягон бор занг задаги нестанд, ман занг зада будам. Манижа, Охи, неста, дил танҳо. اون لیپاس کردم تا کویانگا پلنو چی آره کستا. Я номер дига занг назадаги? 00 қад сар мешавам. Рамоналӣ. Ё, ана, ёфти, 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 обрӯ омад ку Рамоналӣ. О, Раиса. Сабз хушрӯ, амура кисташ кине. Гуфтам худам гузаранда да мебарам, ки охир аз медотана медонам. Не. Зангум задаги. Эвой чиза десам. Ида занг заиси. Зада буд ку? Амура бигбашан. Алло, алло. Хай ку буко. Намеови хел. Ба хай, ай чӣ буковуш? Бу ко кай бу. Ҳамун рӯзи ту. Э ме Ҳамон чизе ки Рахшон дошт, ҳамаш ҳамаш ҳамунҷо дар бараки Рахшон. Куҷо дай телефон? Вай берда. Ҳамунҷо ки ман паштари ҳамунҷо. Рӯз туй занг зада будина? Маниш? Маниш, рӯзи туй занг зада буд? Я рӯз пеш ай туй, рӯзи ҳаштум. Рӯзи ҳаштум. Очаи ману Раҳмонали ковимак тамошобино биста. Ҳаштум хос МЛТ Бабилон дузонда. Ҳами ҳафт ҳашт. Дузанда нӯҳсаду нӯҳ. Нӯҳ туй буд. Рӯзи туй занг зада буд. Ё ҳашт ё нӯҳ. Ҳашт никоҳ будин? Э, не, нӯҳ не, ҳафт ҳашт. Манҷа девонам кади чанд занг зада буд? Ҳаштум. Телефони дадата намедонӣ? Наминеста? Не ке? Соат чанда? Соати 12 абетай. Ба қани ба уҷа шав да диҷагон ка занг назада. Шав буд ку, шиштагӣ будем ҳама кас, ҳама барсум алло, алло гуфтам. Шав буд. Ё ҳафтум, ё ҳаштум. Дар хона будем? О, дар рӯи каравот шиштагим, те эфир кардеса ки ба фикрам. Ман намедонам. Ина мибе. Э, вой, нафаҳмидам, конкурсда моро намебарора. Чира ануша бугу ҳамун компютери клеташа я. Во ин нохунаи ки? Нохунаи ма? Нохунаи ма ниш. Эфир меша пайхашад. Ҳо, ин ҳанӯз хона мерам, эфир меша. Во худ чот қағав шуда. Махсум қағав шудагим. Чун субеста. Апай бонишон ти арза ки дар куҷо ҳамун арза ини хона неста, ина нигоҳ кунед. Бовар накунед. Маша арз дамҷаста. Дар хона шуста. Як ним ҳазор. 3000 буд. Ман да Дамиҷа? Як ним ҳазор. Барои реклама. Короче, телефон ти дар неста, ча мо занг задагем. Телефони ҷавоб ги маша. Занг зада, та занг бугу буги мора бар. Не, биланш дама, я мегафон ай. Кура хона арӯса ҷобтем, бинед кадме. Э ҳол хонаи арӯса мебинем, а? Хонаи арӯса надидем. Ҳол хонаи арӯса мебинем. Ду заряд гирифта, ақаллан чорта гира ва хизмаҷон. Ҳо, не, ин рӯз дила оилаи мо омада, ман, очам, апам, хоҳарам. Ноло қати сар мешава. Ҳеҷ ка намедонад умрро. Намедони ту ҳанӯз? Солҳои пешинаша худ ман медонам. Хез кунед равин тез. Охи заряд на. Ёфтӣ? Мара иҷа биёр, охи нанавистагия. Телефони оча мебинӣ. Сандуқ ҳамҷа истода пир кардагӣ. Се сандуқ. Курпо таги пахтош андохтаги болиш беҳис. Оҳ, янга чӣ гуфтест, ман эфир кайсам. Ба маънои бесте. Мемонам, ин рафа бахти ира бо баста биде. Мега, Ануш мега, кай мераванд меҳмоно? Ануш арӯс надорад. Як одам. Ануш ҳама арӯсои пештараша удалить дора, ба фикр. Ягон блогер бахте манжара ул кунам. Ишки боша 24 саат шаврдам. Иди бона да сурат, иди бона да сурат, иди бона да фалон. Ёр ки мегире дига? Яргамди чӣ хеле. Ҳичи надорад телефони. Безанг занем. Манам даму сар устала ки вой, блогер манижа, вой, ман мегирифта мегам. Дар такси шиштем, мегӯи манижа ки ҳам инстаграм чиз мегӯ. Дар такси морам гуфта. Такси 3 саат нақл дорад. Марда мега, яка моро тамошо наменем. Апама мега, тамошо наменем. Да, биби ту. Ҳеҷ ки бирам, илтимос, ҳозин ҳозин насиб. Ол бесея. Тоше саломат дагити ача. Номи олом тариф. Якам. Дар такси омадем, омадем. Чӣ гуфтанд дар такси? Чӣ гуфтанд дар такси? Хешоям меоем, да, мақсад. Ту гуфти хешомона? Хеша манижа. Гуфтам, духтар қайсидон, ман баъд чӣ дар нагу? Ба ҳаматон яхела, ба чӣ кора яхела, чӣ чӣ даи? Ман намедонам чӣ кор кара дар интернет. Чӣ кардӣ, манҷа? Чанд саат? Чӣ кор кард? Ам як Саломат. Сар як санг либоса за со. Чӣ кор дорӣ, вали? Ҳа. Манҷа бурдо, хунота нишон де. Ҳеҷ, манҷа дастар дало часпид ба Амеди нохунот. Нохуни маиш. Чуа? Пас дашу. Парсона парсона. 20 000 сомон. Хушрӯ. Бигирам. Чихе бе? Чихеле? Ресторан писара намекунӣ? Чӣ кира додестиша? Шу ёфтӣ? А, бача ира зан додести. Чиляк охир. Не, мегу шу додести. Чиляк зан занеста. Дадаш. Алло. Миёй, мебаримо. Мале, омади, занг занда. Ами номерои биби ма эфир дорам. Нохунои ҷанам нушофарин. Сура? Сру? 250. Ай, манҷа 100 Да, чанд? вай кадом. Намедонам. Манҷа ти чанд сум? Ма да шӯрали кус кадом. 150. Ай, май камбағали блогер 18 000 подписчика 100. Аммо дастот сиёҳае. Ай, ман худам сиём. Дастои маро. Ма сафедам. Хай, ту по жизни сафеди худу. Манижа, ту сиёҳӣ. Ман да офтоб сиёҳ шудам, ман сафедам. Дафша Пошаш. сиёҳ. Ман педикюр. Ман хай по жизни сиём. Педикюр 100 сомон. Не, ман саб сафед. Ку? Ку туфли дошти ки ту накадӣ. Азиз мо кока бигӣ. Э, Оча бугу, айб нанакун. Симейка мам таре шума Як сол симейка. пеш ман видео кардаги, ман духтара. Як сол пеш инам Хучени гиря хурсанд дора ки моҷа муҳома тасвир бубрен, муҳома бубрен. Мебахши, ба дастош назоида. О, ту чин хизад? Мега ки шона. Рост мега. Не, ман худам по жизни савз. Не, бо иними тобистонам хеле бисёри бад сиё шудам. Апа хост бибира салом гӯ, илтимос, я додар бизан течке бирам мегум ози. Доиме таки бо ак панҷ. Чени озодӣ 5 мин эфир зо мешава. Ай, Фарида хушрӯ. Фарида нест. Фарида дар ҷа неста. Ин нушофарӣ на. Хоҳари Ануш. Бо чӣ, бо чӣ? Ин Бо манҷа. шампун расходи зиёдтим. Балзам расход мешавам. Ман вақт Ай, надорам хушрӯ. саҳаро қоқ кунам сарма. Не. Не, ман дар баро девона кардам ки набри, гуфтам. Ман ҷангш кардам ки набра. Ма ба гӯш кунай анга. Ман ҷанг кардам ки набра. Оча гуфт ки майли, иқак шаба бира, уже ҳаво гирифт. Фантазия Ага дорам. оча ки гап зана, уже ҳаво мегира, уже гап ман. Фантазияш зура ира дидӣ? Ман гуфтам хай Чапак ваҷаб зада буд. боша. Шаб дан Я бурам ра ду ваҷаб дастаи ман занем. Бозам я ваҷаб ба мо мебрем мепартоем, биби. Э, биби. Ҳам я ваҷаб ба мо мебрем мепартем. Ау дам ду ваҷаб шини дастаи ман занем, муи ман рост соз нест? Не, ба худо. Аҷаба. Оҳ, ҳама я Ай, нушофарӣ хушрӯ. Раҳмат, раҳмат. Сари худам занам соз нест? بگن که خیلی موی گوش برای چند заряд؟ سه заряд. بردن سه وجب شبری. گفت حیف میشه دو وجب نمیشه. میبریم میپرتیم. Барои ки намемонанд ша бечора ҳалоз заряд гирам. Ҳама ҳамин гапа мегам. با ما تو در سر Баъд инстаграм медром, тикток, микток, ҳама чи намедонам приложение. Нишон бите дар инстаграм ама мастим ку. Нест ку. Да уну хосият. Ҳичка нест дар инстаграм. Камай профил. Дар ҳичка нест. Истарҷа напартам. Манҷа худи гӯшу майнаи ануша. Ира мегӯям хурди гӯши майнаи ануша. Ин манҷа хигав мизанӣ. Бахтотон интернет бастаган. Бахтошона интернет. И прогнози янга ман. Чуваку янга? Интернет метавонад бахтаванда. Барои ҳамин одамо пурсидам ки вай вай прогноз чӣ чӣ гуфтеста прогнози чида одамо шу намекунад нешофарин пупсикча Шурунда. Ҳой на даст айра фаҳмид хеле чаша набини якҷо мефаҳмид. Дастатон такна кан даст ки фарбе ин скелет ниже. Мембрам рагом ру. Ё ирӯз ё пагар. Нужно хотя арӯс ҷанг нак. Ай. Хошума ҷангараё. Мамашкаш розӣ, худаш розӣ, оташ розӣ не. Тоҷика чи Қирғизистон намеравад. Оташ нерозист. Э чувар Бобаш розист. Бобаш розист. Ма дар қиз чанд бор занг зад набардоштум. Ҳам бобаш нерозист. Гурӯш дар бигира. Гурӯш дар бигира бобаша. Не, мақсад кучидани. Фарида хушро олбек касе мега мара чиз ма блок кардира мана када худаш худал кияй. Кадом амрема меҳрубон? Ба қабча телефон гӯш мешава ана мисоза. Телефон ту ку ту телефон надори маша. Маша ҷон макан бачам. Ай. Ку боло ку бини чита. Абл олмин ту шуда ануш туиш ниски заряд батареи ҳама сайтода буромада чанд се ақаллан панҷ шава занг задаи телевизор. Рост мега. Духтар майда кита биза чихи калонта пихнут мекунӣ. Рамазон бурзеса чӣ мега? Э бугу. Манҷа арӯс ягон акай беза надора айтиам халос шава. Ҳамун Рамазон занг зада са. Гуш ки? Аввал ман шу мекунам. Мара буги. Чи займа боло ку. Ман шу мекунам. Манҷа арӯс ягон акай беза надора айтиам халос шава мирам. Амирза пахзата дар канадим бам модарам мехона ку ҳофиз мондае. О вай ҳофиз индис эрония чи? О арон афшо. Ман монда будам. А телефона Пешаки ман рафтем буда кохна арӯз байтон аст. Не да уже чӣ монди гуфти амира монди. Музика партофтум шох чон ман. Да чӣ мемона? Маниза да Файзобод чун мекунӣ? Ай бачаро дидам дар кор. Чӣ хел бояд боша ба фикри ту бача? Бача баланд. Сафедаки. Камтар хайр дошта боша. Ҳама уродам ами уродим ҳар кас гуна накунад. Ус идимо дидем. Дидем тахшрӯе. Аз мо. Алло. Ина. Биё омин ки биби. Те биби омин кунам. Биби омин ки. Омин ки мошин омад. Таъриф мекарда пеш аз хуло. Оча омин ки мошин омад. Мега соат 12. Ё местан нишофан ман ничашо. Бишне. Мо парвина мерем. Ранги исмат мегирӣ? Пеш аз хуло мега соат 12 хоб. Манҷа зарядник табги. Идимо дар хонаи шумо идимо идимо кия духтари не гудака идимо чо мекунӣ молака боянга хай руса не хонаи Се Файзобод омага. се. Домодаи тайёрак на суратшона. Домода бine, аруса набинеям мешава. Туфлиё зуран, туфлимона чангона. Ина гардеробни арус, ина киртош. Усуни азаря дора. Гардероби аруса нишон тиён. Устра. Ина киртои аруса диде. Ина ми оли чанд шуд и бечора. Баъд аз мо омадем, я ҳафт кирта пӯшидак да арус. Ина. Янгаи ма. Ина. Харуса нишон медем арус. Хай. Ин ҳоли бо съёмка мекунад я партия дига. На, аруса киртааш. Гуфтем, ки и семейка блогер фай тамошо бинаш, мо бовар намекунем. И семейка блогер фай. Семейка блогер. Э, кухня Асия гуфте ку кухня Асия ман аса не мегум, кухня Асия дани хеле хари ира чӣ хушрӯ кардагиани ҳа мега кухня буфромаша бира биби тақаб буфро. Дар канали ки ман тавозун ман соат чанда барам я эфири дига дар диля кунам. Ҷунум хало ака сафедӣ шаго дай аср замон. Ҳама часпида. Боз мошин заряд мемонад. Э, майли, ман ҳар рӯз дар ҷаи. Э, ҳеҷ. Э, намеша, ми якбора туй мекарди, қатъиян ҳанӯз расчёт мешидем. Пагаш мекардем, туй ами кутоами ҳанӯз ҳам раққосо омада. Доллар, евро. Хаш мамалям. Ҳо, напурс. Янга. Фурӯш кара. Хозяйство. Апай хоз. А, так куҷо бурчаи? Наш такси, наш такси. Хай, духтаро, назмоне. Фархшо, салом алейкум. Майли, хай, анга бидро. Майли, хай, анга. Алоқа дем. Оли миёем. Чира? Ви, биё. Чё каде? Намера шумо то усна. То сара. Чӣ дорӣ? Хай, мо бира мебарем, ба мерем. Мара микрофон. Не, мо я минути 4 секунди дига. Я минут неиста. Э, мо дига раҳ мерем. Неста хапа ки. А дадри вая? Э, мерем? Ина я минут телефон. Сеткаша чиҷо бурдаси, Нилу? Короче, на. Короче, манҷа микрофона гирифта буд. Не, ки намедонам. Биё. Рафте, манҷа все равно ба такси меравам. Манҷа шава, намери бар такси. Майли, ҳеҷ гап не. Манижа ку ҳоз биби мефурӯя. Аку такси мери, биё, манижа ку қасуме намегире. Сӯхтӣ, сӯхтӣ. Тамошобинон, заряда ку ҳаст. Маша, пештар бишин. Пеш биро. Ҳо, пеш биро. Нилу, мобайн дашин? Шумо.